салом ба ҳама дӯстон. Дирӯз бозиҳои аввали Лигаи Чемпионҳо баргузор шуданд. Имрӯз мо танҳо бозиҳои асосӣ ва муҳимтаринашонро баррасӣ мекунем. Бозиҳои боқимонда ва фикрҳои пурраи маро дар бораи ҳамин бозиҳо ва дигар вохӯриҳо шумо метавонед дар канали телеграми ман бинед. Пас ҳатман ба он ҷо ҳамроҳ шавед. Ссилка дар описания ва комментария ин видео гузошта шудааст. Дар ин ҷо бошад мо диққатро ба бозии калонтарину ҷолибтарин медиҳем. Ҳоло як бар як дар бораи ҳар як бозӣ нақл мекунем. Дар ягон ҷо баъз рушнед мо бошем сар мекунем. Дӯстони азиз, биёед якҷоя бозии Атлетик Арсеналро дида бароем. Ин бозӣ бо ҳисоби 2-0 ба нафи лондониҳо анҷом ёфт. Шояд касе фикр кунад ки барои Арсенал ин пирӯзии осон буд, вале аслан бозии ҷиддӣ ва пур аз ҷузъиёти ҷолиб буд. Дар қисми аввал Атлетик хеле хуб дифоъ мекард. Эрнесто Валверде тактикаи дасташро бо системаи 4-4-2 омода карда буд ки дар он бозингарон пайваста фишор меоварданд. Онҳо флангҳоро маҳкам карда буданд, марказро назорат мекарданд ва ба Арсенал имкон намедоданд ки ором бозӣ кунанд. Дар натиҷа 45 дақиқаи аввал баробар гузашт. Ҳар дуи тараф метавонистанд гол зананд, аммо имкониятҳои воқеӣ кам ба даст омаданд. Аммо чунин фишори зиёд ҳамеша қувваи зиёд талаб мекунад. Пас аз 60-70 дақиқа бозингарони Атлетик хаста шуданд. Суръати онҳо пас шуд. ин ҷо бошад Арсенал қувваашро нишон дод. Онҳо суръатро баланд карданд, бештар тӯбро нигоҳ доштанд ва фишорро ба дарозаи рақиб афзун намуданд. Ҳамин ҷо бозӣ дигаргун шуд. қаҳрамони асосӣ Габриэл Мартинелли. Чанд вақт пеш бисёриҳо аз мухлисон мегуфтанд, мухлисони Арсенал, ӯ дигар ба даста лозим нест ва ӯро фурӯшед. Аммо дар ҳамин бозӣ Мартинелли худро нишон дод. Ӯ аз захира ба майдон даромад, як гол зад ва як паси голӣ дод. ҳамроҳи ӯ Леандро Тросар низ қаҳрамон шуд. Аввал ба Мартинелли пас дод, баъд худ гол зад. 2 ивазкунӣ ва 2 гол. Ҳамин тавр Микел Артета бо қарорҳои дурусташ бозиро бурд. Агар ба Арсенал аз назари умумӣ назар кунем, ин даста имрӯз яке аз пурқувваттаринҳо дар Аврупо аст. Фақат як гол дар тамоми мавсим хӯрдан ва он ҳам аз Ливерпул. Давид Рая пай дар пай сухой бозӣ мекунад. хатти муҳофиза боэътимод аст. Дар марказ Деклан Райс кори бузург мекунад. Москера, Каляфори, Тимбер ҳамаашон кори худро бо сифат иҷро карданд. Аммо қувваи асосии Арсенал ҳамин аст: ҳайати чуқур. Дар ин мавсим Мартинелли ва Тросар ҳатто дар ҳайати асосӣ нестанд, лекин соли гузашта онҳо фақат аз ҳайати асосӣ мебаромаданд. Акнун ин мавсим онҳо бештар аз захира ба майдон мебароянд. Аммо дида мешавад ки онҳо бозиро дигар мекунанд. Ин чизро на ҳар як даста дорад. Барои ҳамин Арсенал ҳоло хатарнок аст. Дар ҳамла ҳоло ҳам чанд мушкилӣ аст. Гёкереш, Эзе, Мадуэке ҳоло хуб якдигарро намефаҳманд. Масалан, Мадуэке ҳаракатҳои хуб мекунад, вале паси охиринаш хуб намебарояд. Эзе каме ба худ бовар надорад. Гёкереш бошад, ҳанӯз ба ӯ хунсардӣ ки дар Спортинг дошт намерасад. Аммо ин ҳама бо вақт ислоҳ мешавад. ҳамин ки бештар якҷоя бозӣ кунанд, хатти ҳамлаи Арсенал бозам қавитар мешавад. Хулоса равшан аст, Арсенал ҳоло дар шакли олӣ қарор дорад. Даста на танҳо бо муваффақият Лигаи Чемпионҳоро оғоз кардааст, балки бозие нишон медиҳад ки онҳоро дар қатори дастаҳои асосии фаворит мегузорад, махсусан якҷоя бо Ливерпул. Агар дар мавсими гузашта таҷриба ва чуқурии ҳайат каме намерасид, акнун ҳамаи ин ҳал шудааст. Муҳимтарин чиз ин аст ки чунин бозиҳо нишон медиҳанд Арсенал акнун дастаи калон аст. Вақте бозӣ вазнин меравад ва рақиб меистад, Артета ҳамеша роҳи ҳалли дуруст меёбад ва бозингарони ивазкунанда кори худро мекунанд. Ин нишонаи ҳақиқии дастаи бузург аст. Ҳоло Арсенал парвоз дорад. Агар ҳамин роҳро идома диҳанд, онҳо на танҳо дар Лигаи Чемпионҳо ба марҳилаҳои болоӣ мерасанд, балки барои ҳар як дастаи аврупоӣ рақиби хеле нохушоянд хоҳанд шуд. Дӯстон, имрӯз низ давоми Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. Бозии Ювентус ва Боруссия дар Лигаи Чемпионҳо боз як бор нишон дод ки ҳар дуи даста ҳам қавӣ ҳастанд, вале ҳамзамон ҳанӯз мушкилоти ҷиддӣ доранд. Ин бозӣ бештар бо ҳамла рафт, на бо дифоъ. Барои ҳамин мо бисёр лаҳзаҳо ва голҳоро дидем. Дар Ювентус чанд чиз равшан аст. Пеш аз ҳама ҳолати Душан Влахович.
ӯ ҳоло дар авҷи форма аст. ҳар боре ки ба майдон мебарояд ё гол мезанад ё ба дигарон имконият месозад. бо ӯ ҳамроҳ Кенан Йилдиз хеле ҷиддӣ боло меравад. ҷавон аст, вале аллакай бо ҷасорат бозӣ мекунад. Дриблинг дорад, худаш тӯбро талаб мекунад. ҷегро ва суръатовар Жоао Марио бошад, бозам нишон дод ки энергетикаи бузург дорад. ӯ ҳамеша ҳаракат мекунад, ҳамеша тими худро зинда мекунад. Аммо мушкилот ҳам кам нестанд. Дар дифоъи Ювентус ҳоло бисёр суст аст. Тюрам бисёр вақт ором бозӣ мекунад. Он сахтии лозимаро нишон намедиҳад, баъзан дер қарор мегирад. Ин чиз ба рақиб имконият медиҳад. Де Григорио низ на ҳамеша устувор аст. Гоҳ-гоҳ ҳолатҳое мешаванд ки дарвозабон бояд боэътимодтар барояд, аммо ӯ ин корро намекунад. Капменерс бошад умуман дар соя монд. Аз ӯ интизор буданд ки бо зарбаҳои дароз ва бозии марказӣ таъсир мегузорад, аммо қариб ки ҳеҷ чиз накарду аз бозӣ баромад. Боруссия бошад бозии хоси худро нишон дод. Бо суръати баланд аз дифоъ ба ҳамла мегузаранд. Аз флангҳо хуб истифода мебаранд. Бозингарони ҷавон мисли Адеями бисёр хатар эҷод карданд, аммо дифоъашон мисли пештара заиф аст. Хатоии Бенсебайни мисоли равшан. ҷои он буд ки тӯбро осон берун кунад, аммо худаш хатар сохт ва гол гирифтанд. Ин як бор нест, балки мушкилии доимии Боруссия аст. Онҳо дар ҳолатҳои оддӣ аз ҳад зиёд риск мекунанд. Чизе ки хеле писанд омад, ҳеҷ яке аз дастҳо таслим нашуд. ҳатто вақте ки ба назар мерасид ҳамаи чиз ҳал шуд, ҳам Ювентус ва ҳам Боруссия то охир ба ҳамла мерафтанд. Дар дохили Ювентус ҳам рӯҳият дигар шудааст. ҳоло ҳамаи бозингарон то охир меҷанганд. Ин аллакай кори дасти Игор Тудор аст. ӯ муҳити дуруст сохт ки ҳар як кас масъулият ҳис мекунад. Агар умумӣ гӯем, Ювентус ҳоло ҳанӯзам тавозунро меҷӯяд. Дар ҳамла ҳамаи чиз хеле хуб мешавад. Влахович, Йилдиз, Ҷегро ва хушбахтӣ меоранд, аммо дар дифоъ ҳоло ҳам сурохҳо бисёранд ва агар онҳоро ислоҳ накунанд, дар бозиҳои калон бо рақибони қавӣ ин метавонад гарон тамом шавад. Боруссия низ қариб ҳамон мушкилиро дорад. ҳамлаашон хатарнок, аммо муҳофизаашон ноустувор. Дар охир бозӣ ба як американский горки табдил ёфт, пур аз гол, пур аз эҳсосот, вале ҳамзамон бо саволҳои зиёде ба ҳардуи мураббӣ. Барои мухлисон айни лаззат, барои мураббиён дардисар. бозии Реал Мадрид бо Марсел пур аз ҳаяҷон буд. Гарчанде вазъият чанд маротиба душвор шуд, даста бозам тавонист пирӯзиро ба даст орад. чизи ҷолиб ин аст ки барои Реал корти сурх мисле ки мушкилӣ нест. бисёр дастҳо вақте ки бозингаронаш хориҷ мешаванд, қафо мераванд, танҳо дифоъ мекунанд ва метарсанд. вале Реал баръакс амал мекунад. ҳамоно ба ҳамла меравад, хатар мекунад ва аксаран ҳамин чиз натиҷа меорад. барои ҳамин ҳам онҳо хеле хавфноканд. ҳар вақти вазъият душвор шавад, даста бозам ба пеш меравад. албатта қаҳрамони асосӣ Килиан Мбаппе буд. ӯ на танҳо гол зад, балки томи ҳамлаи даста ба ӯ такя мекунад. суръаташ, ҳаракатҳояш, боварияш ҳамаи вақт ба рақиб фишор меорад. ҳатто вақте Реал бо 10 бозингар монд, ҳис мешуд ки Мбаппе гӯё ки аз тани 2 нафар бозӣ мекунад. ҳамин бозӣ нишон дод ки ӯ ҳақиқатан омода аст тӯби тиллоиро бигирад. статистикааш ҳам девонавор аст. ҳам дар клуб ва ҳам дар тими миллӣ пай дар пай гол мезанад. аммо на танҳо Мбаппе хуб буд. Арда Гулер низ дар ин бозӣ худро хуб нишон дод, бештар ба ҳамла пайваст мешуд. Родриго пеналти кор кард. даста ҳамчун як ҷамоа хеле муттаҳид бозӣ кард, ҳарчанд баъзе қарори довар баҳсбарангез буданд. дар ҳақиқат пеналтие ки ба Марсел таъин кардан бисёр баҳсбарангез буд. бозингар афтода буд ва тӯб тасодуфан ба дасташ расид. дар чунин ҳолат тибқи қоидаҳо ин набояд пеналти ҳисоб мешуд. ин чиз мухлисонро асабонӣ кард, аммо бояд қабул кард, шикоят кардан натиҷаро дигар намекунад. Реал аз имконият истифода бурд ва ҳамин чиз онҳоро аз дигарон фарқ мекунад. онҳо ҳар як имкониятро ба охир мерасонанд. дар бораи мураббӣ низ бояд гуфт, Хаби Алонсо аввал аз бисёриҳо танқид мешунид. мегуфтанд таҷриба надорад, дер намепояд, вале акнун дида мешавад ки ӯ оҳиста оҳиста як дастаи қавӣ месозад. агар бозингар хориҷ шавад ё касе ҷароҳат гирад, ӯ тактика иваз мекунад, вале боз ҳам Реал дар сатҳи баланд бозӣ мекунад. муҳимаш ин аст ки Алонсо ором ва боҳуш кор мекунад. хуб медонад ки аз дастааш чӣ мехоҳад. албатта бозии Реал ҳоло ҳам комилан зебо ва ҳамвор нест, аммо ҳамин тавр Хаби дар Олмон низ оғоз карда буд бо як қадам ба қадам, ва акнун мадридиён метавонад бе мағлубият дер идома диҳанд. хулоса бозӣ нишон дод ки Реал қувва ва хислат дорад. ҳатто вақте шароит душвор мешавад, онҳо роҳашонро меёбанд ва натиҷа мегиранд. ҳамин чиз онҳоро аз дигарон фарқ мекунад. ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.